салом алайкум дӯстону бародарон. Нафароне ки мехоҳанд блогер шаванд ва кори худро дар ютуб оғоз кунанд, шабакаи ютуби фурӯшиеро пешниҳоди шумо мекунам, ки дорои 1570 подписчик мебошад. просмотр роҳои хуб, канал ба пеш ҳаракат кардесай. барои ҳаводорони қиссаҳо ва наворҳои тарбиявӣ канал аллакай $30 кор кардагия, яъне сум кор мекунад. монетизасияш гирон ай. агар хоҳиши харидани канала доред, ссилкаи канала дар зери ҳамин навор мемонам. дар омада тамошо кунед. агар хоҳиши хариданро дошта бошед, ҳатман ба мо муроҷиат кунед. канал 15000 рубл фурӯхта мешавад, яъне 2024 сомон. агар хоҳиши хариданро дошта бошед, бо ин нарх дигар канал намеёбем бародарон. касе ки хоҳиш дорад блогер шавад, марҳамат, канали арзон. шояд баъзеи шумо фикр кунед, ки дар 2000 сомон канал харем. яъне бародарон, агар канала ки хариден 2000 сомоне, аз 2000 сомон зиёд дар як моҳ кор мекунен агар ҳаракат кунем. касоне ки хоҳиш дорад блогер шавад, марҳамат, канали арзон. ихелӣ нарх хати дигар канал намеёбем бародарон. агар хоҳиши харида надоред, ҳатман ба мо муроҷиат кунед.